салом, номи ман Музалифа. ба ман касби дӯзандагӣ писанд аст. ман дар сехи дӯзандагӣ кор мекунам. ман духтани сару либоси ҳарбӣ, шим ва нӯйгостини шимро аз худ намудаам. ман бисёр мехостам куртаи тоҷикӣ бидӯзам, вале ман наметавонистам таҳсил кунам, зеро муаллимон забони имову ишораро намедонистанд. ба туфайли лоиҳаи имкониятҳои баробар, ман ва духтарони дигар тавонистем духтани либосҳои тоҷикиро аз худ намоем ва соҳиби шаҳодатнома шавем.